салом дӯстон, Барселона пешсафиро дар Ла Лига ба даст овард. Левандовски фарқ байни Хави ва Фликро гуфт. Ҷонатан Та Барселонаро интихоб кард. Бо ин ва дигар хабарҳои имрӯз шуморо ошно хоҳем кард. Ҳатман обуна шуда моро то охир ҳамроҳ бошед. бозиҳои Лигаи Чемпионҳо барои рохати даври якачниҳоиро ба даст овардан имрӯз ба анҷом мерасад. Моро рақобати ҷавобии Реал, Мадрид ва Манчестер Сити интизор аст. Шогирдони Анчелоти дар бозии аввал тавонистанд пирӯз шаванд, вале ҳама чиз маҳз шоми имрӯз ҳаллу фасл хоҳад гашт. Оё Гвардиола муддаии асосии қаҳрамониро аз мусобиқа гусел карда метавонад? Фаворити худро бо 1x интихоб карда фоидаи пулӣ низ ба даст орад. Онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. Ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомони бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TG Барса пешниҳод мешавад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Каталониҳо дар рақобати охирини худ бо ҳисоби минималии 1-0 бар Райо Валлекано ғалаба карданд ва пешсафи ҷадвали Ла Лига гаштанд, аммо бозӣ бе баҳсҳои доварӣ нагузашт. Голи ягонаи вохӯрӣ аз пеналти зада шуд ки баъди фол нисбати Иниго Мартинес таъин гардид. Довар Марио Молеро Лопес пас аз машварати ВАР пеналти таъин кард ва Роберт Левандовски онро бо зарбаи сахт ва рикошет аз сутуни дарвоза ба гол табдил дод. Вале пас аз бозӣ баҳсҳо сар заданд ки оё ин воқеан фоли равшан буд? Дар маҷмӯъ сценарияи ҳарду қисми бозӣ яксон буд. Барселона бо назорати пурраи тӯб шурӯъ мекард, чанд лаҳзаи хатарнок эҷод менамуд, сипас суст мешуд ва фишори Райо Валлекано афзоиш меёфт. Истифодаи баъд аз лаҳзаҳои голзанӣ бозам мушкилоти асосӣ гардид. Рафиня ва Ламин Ямал чанд имконияти худро аз даст доданд. Хусусан ҳолати Ламин нигаронкунанда аст. Дар Ла Лига вай аз моҳи октябр ба ин тараф гол назадааст, гарчанде дар мусобиқоти дигар аз ҷумла ҷоми Испания ва Лигаи Чемпионҳо натиҷаҳои хуб нишон медиҳад. Дар чунин бозиҳо муҳимтар аз ҳама ин натиҷа аст. Бале хатогиҳои доварӣ буданд, реализатсияи паст мушкилот эҷод кард, вале муҳим он аст ки Барселона 3 хол гирифт. Клуб бо Реал Мадрид паси ҳам дар садри ҷадвали Ла Лига қарор дорад ва мубориза барои унвони чемпионӣ хело шадид хоҳад шуд. Роберт Левандовски яке аз лидерони Барселона дар бораи фарқияти услуби мураббигии Хави ва мураббии Нави даста Ханси Флик суҳбат кард. Форварди полшагии Барселона қайд кард ки пеш аз таъини Флик ба ҳайси мураббии Барселона ӯ бо Ханси тамоси махсус надошт. Танҳо вақте ки қарор қариб ниҳоӣ шуд, онҳо каме суҳбат карда буданд. Дар мавриди услуби кор Левандовски таъкид кард ки Хави сахт ба клуб, муҳити атроф ва ҳатто ба журналистони испанӣ вобастагӣ дошт. Бале ба гуфтаи ӯ баъзан хуб аст ки як қадам ақиб нишаст ва худро аз таъсири беруна дур кард. Левандовски иқрор шуд ки худ эҳсос мекунад ки чӣ гуна матбуоти испанӣ метавонад аз ҳаво ҳикояҳо эҷод кунад ва мефаҳмад ки барои нигоҳ доштани оромӣ бояд масофаро нигоҳ дошт. Хави шахсе аст ки дилу ҷонашро ба Барса бахшидааст, аммо вобастагии зиёдаш ба муҳити атроф баъзан монеаи қабули қарорҳои объективӣ мешуд. Флик бошад муносибати мувозинаткорона дорад ва бе таъсири беруна ба рушди даста тамаркуз мекунад. тағйироти таркиби Барселона идома дорад. Тибқи гузоришҳои расонаҳои испанӣ, клуб омода аст ки Андреас Кристенсенро ба фурӯш гузорад то барои Ҷонатан Та, ҳимоятгари марказии Байер, ҷой холӣ кунад. ҷолиб он аст ки Та бо вуҷуди доштани пешниҳодҳои беҳтари молиявӣ, махсусан аз Бавария, Барселонаро интихоб кардааст. ӯ аз кӯдакӣ мухлиси Барса буд ва орзуи бозӣ дар ин бошгоҳро доштааст. Гуфтушунидҳо дар марҳилаи ниҳоӣ қарор доранд, аммо барои бастани шартномаи 5 сола бо футболбоз аввал бояд масъалаи рафтани яке аз ҳимоятгарони феълии даста ҳал шавад. ҳамаи ишораҳо ба он аст ки маҳз Кристенсен ба фурӯш гузошта хоҳад шуд. Илова бар ин, Барселона бояд ҷавоби расмии Ла Лигаро дар мавриди маҳдудиятҳои молиявии клуб дар давраи интиқоли тобистона интизор шавад. Ҷонатан Та ҳимоятгари бо таҷрибаи Бундеслига аст, вале савол дар он аст ки оё ӯ метавонад бо услуби Ла Лига мутобиқ шавад ва дар хатти баланди ҳимояи Барселона бо устуворӣ бозӣ кунад. Агар хоҳиши бозӣ кардан дар Барса барои ӯ ангезаи воқеӣ бошад, пас ин омил метавонад ӯро ба сатҳи баландтар расонад. фикри худро оиди ин ҳимоятгар дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.